ассалому алайкум, бародарони азиз, хуш омадем ба канали Валют. бародарон, пеш аз курса гуфтан аз ҳаматон хоҳиш метинем лайк ва подписатсия ҳамон колокольчи канала дар якум монед, то ки ҳаррӯза видеои мо шумо бохабар бошед. бародарои азиз, бонки миллии тоҷикистон, бонки эсхат, алифбонк, спитаменбонк, кастомербонк, коммерсбонк, орионбонк, душанбе сити ва спитаменбонк, бародарони азиз, курс 1000 рубл 168 сомон, доллар 10,1025, евро бошад 10,1043 дар ҳама бонкҳо. ва хоҳиш метинем бародарои азиз лайк подписатсияра фаромӯш накунед. ҳатман як лайки бепла биҷиқенед ва видеои моро тамошо кунед. боқӣ сарбаланду обод бошед.